хай хонара дидӣ ман 5000 сомон да маҳсулот харидам саҳар насиб кардам шуд кора сар кинем баъд ака ин маҳсулоти шумо мерасида боша хай иш проблемаи шумо ман баъди 10 рӯз мебиём кати кӯдаком дар ин хона бояд ман зиндагӣ кунам фаҳмида ин проблемаи тия ту устои ман ки метонистам ман худам усто мешидам майли ака хай майли 100%. лабай занак соз раҳмат ёсини нозанин созанд худат созӣ мефаҳмам занак мефаҳмам ҳамин 2 рӯз пас ман кора буд мекунам пулҳоро мегирам рафта ҳам пули хӯрокгӯриро мехарам ҳам 2 моҳа пули квартираро метам фақат тоқат кунам ҳамаш соз мешава занак зиқ нашав майнаш хай раҳмат раҳмат ҷура ҷон худо раҳмати бовои маҳмадназар гуфта буд ки 2-3 халта киловорӣ дорам раҳмат раҳмат зинда бошед мо миннатдор раҳмат хайне раис кора буд кардам ҳаққи меҳнатамро медодед ман мерафтам пули корат мана раис мо ин қадар маслиҳат кардагӣ набудем ку рост мегӣ рост бовои маҳмадназар худо раҳматӣ гуфта буданд ки 2 халта тилло ба ҷо кардагӣ якташа ту ёфта доди мада дуюмаша дуздидӣ раис ман агар ин мақсадро медоштам ҳамин халтаро ҳам намедодам ба ман пул зарур аст раис ман оила дорам ман зиндагӣ дорам раис ин таб накунед чӣ коре мефурам мекунам хай рав дуюм халтаи тилло ки ёфтӣ рав фурӯш проблемот ҳал кун дав баро айҷа рав бародар мо якчанд миқдор сангҳои қиматбаҳо доштем мехаридед майлаш суроғатонро гап мезадед майлаш ҳозир баъди 1 соат дар наздатон мешавам лабай ҳозир ман баъди 5 дақиқа дар назди андрамед мешавам
دادا جان نما چی یافته؟ از کجا یافته میرو؟ از راه. از راه؟ من چند قشم رو دوست میدارم.